мутахассисе ки барои чорводорон зарур аст, дар хоҷагидоро дар хоҷагиҳо вуҷуд надорад ё он ки кам мондааст. Асосан мушкилотҳое ки имрӯз эҷод мешаванд нисбати хӯрондани чорво, нисбати мустаҳкам кардани базаи хӯроки чорво ва нисбати оянда зиёд кардани саршумори чорво ё ки маҳсулнокии чорворо баланд бардоштан, албатта ин мутахассис лозим аст. Мутахассис ин асосан дар соҳаи чорводорӣ аз зоотехник ва байтор иборат аст. Имрӯзҳо мутаассифона байторҳо вуҷуд доранд, лекин зоотехникҳо дар хоҷагиҳои зотпарварам қариб ки вуҷуд надоранд. ва аз сабаби он ки 90% чорвои ҷумҳурии мо имрӯз дар дасти аҳолӣ ҳаст ва ҳар як хоҷагидор хоҷагиҳои хурди фермерӣ ва саршумори муайяни чорвоам ки дошта бошад, он мутахассиси аниқ, барҷаста ва баландпоя надорад, ки бо тавсияи мутахассис кор кунад ва пешравии ояндабинии ҳамин чорворо ва чорводорӣ муайян кунад. Бинобар ҳамин сабаб зарур аст пеш аз ҳама ки касе ки чорводорӣ мекунад бо мутахассисон робитаи наздик дошта бошад, алахусус зотпарварӣ мекунад ё он ки маҳсулнокии чорворо мебардорад, мутахассис соҳаи чорво зоотехник дошта бошад. Чунки зоотехник ин вазифаи ҷонии он иборат аст пеш аз ҳама, яъне ки талаботи чорворо бо хӯрока таъмин кардан, ратсиони якшабонарӯза ва ҳаррӯзаи чорворо сохтан ва ба сифат ва намуди чорворо, яъне ки зотпарвариро дар хоҷагии зотпарвар ба роҳ мондан, ин аз зоотехник вобастагӣ дорад. Аксарияти хоҷагидорро ҳамиро дуруст пайхас намешаванд имрӯз ва фақат дар хоҷагии умирае ки назарам меафканӣ, дар хоҷагии ғайр аз байтор дигар мутахассис нест. Аксарияти хоҷагидорро ҳам байторам доимӣ истифода намебаранд. Вақте ки мушкилот ба дучор омаданд, пас ҳамон байторро даъват мекунанд, ҳамин чорабиниро чораҷӯӣ мекунанд. ҳоло он ки дар хоҷагиҳое ки чорво доранд, онҳо бояд ки шартан дар хоҷагиашон ҳамин мутахассисоро нигоҳ доранд. ҳар рӯза ҳамин хоҷагидор ба тавсияи ҳамин мутахассисон ниёз дорад. Имсол замистон камбориш омад, хоҷагидорро талафоти чорворо зиёд карданд. Яке аз сабабҳои асосии ин набудани мутахассис дар ҳамон хоҷагӣ аст. Чунки агар ман фикр мекунам ки агар дар хоҷагӣ мутахассиси соҳаи чорво зоотехник мешуд, он талаботи чорворо ба хӯрока муайян мекард ва ба хоҷагидор пешниҳод мекард ки барои мисол саршумори 500 саршуморе ки моли майдае ки мо имрӯз дар чарогоҳи замистона нигоҳ медорем, то баҳор мана миқдори муайяни хӯрокаи хушсифат ва хӯрокҳои мисол гем дигар намуди хӯрокҳо лозим аст. Инро вай пешакӣ дурнамо месохт, пешниҳод мекард ва хоҷагидор ҳамиро тайёр мекард ва аз ин шароит, аз ин мушкилотҳо худро берун мекард. Ҳарсола ҳамин шароити боду ҳаво истифода мебаранд, ки ҳарсола ҳама сол як сол нест мегӯянд. Новобаста ба ин бояд ки мутахассис бошад, ратсиони якшабонарӯзаи чорворо сохта тавонад, талаботи чорворо бо хӯрока ҳисоб кунад, баъзе мустаҳками хӯроки чорворо ҳарсола новобаста ба шароит ки вай иқлими сахт мебиёяд ва шароити боду ҳавои сахт мебиёяд ё ки суст мебиёяд, новобаста ба он бояд баъзе хӯрока, масалан гирем аз 15 октябр сар мешавад замистонгузарони чорвои майда дар чарогоҳи замистона, то 15 апрел ин захираи хӯрокаш бояд басанда бошад.